25 май соли равон дар боғи фарҳангию фароғатии наврӯзгоҳи шаҳри Душанбе дар доираи баргузории конференсия бача саб дорем. узр машҳуртарин ривояте ки доир ба покдомании духтарони тоҷик қисса мекунад кадом аст? ба хотиратон меорам. ҳазорҳо сол пеш дар як гӯшаи зебои кӯҳистони тоҷик шаҳре буд пур аз шукӯҳ ва оромӣ. вале чашми душман ба он афтод. лашкари бегона ба шаҳр ҳуҷум кард. шаҳр ба оташ кашида шуд ва духтарон ба асирӣ гирифта шуданд. мардони шуҷоъ далерона меҷангиданд, вале қувваҳо баробар набуд. маҳз он замон 40 духтар зиреҳ ба бар карданд. 3 шабу 3 рӯз далерона бар зидди душман ҷангиданд. он гаҳе ки умед намонд сӯи кӯҳ паноҳ гирифтанд. барои зинда ба дасти душман наафтодан дуо карданд ки худованд онҳоро ба санг табдил диҳад. ин аст яке аз ривоятҳо дар атрофи пайдоиши Чилдухтарон, ёдгории таърихӣ ва табиии Тоҷикистон. аз ҷониби телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ якчанд мавод доир ба ин мавзеи зебо нашр шудааст. онҳоро метавонед аз ютуб шабакаи мо тамошо кунед. ҳамин рӯза ин барномаро сабт мекунед? обуна шавед.